ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали хонатеҷи мардуми сарбаланд тоҷик. ирӯз 3 октябри соли 2024 росӣ навор кардем баҳри шумо 8 дона хонаи фурӯшӣ галаи гӯсфандо рӯй кардан монад. дӯстони азиз, 3 акада замин ва хонаи фурӯшӣ дар Курай, хона дар шаҳри Ҳисор, хона дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Данғара, шаҳри Ваҳдат, хоб шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Рӯдакӣ ва Душанбе тарафҳои Каратегинск, Иси Исмоили Сомонӣ, Иси Шоҳмансур. Хулас навори зур то охир тамошо мекунем. дар ҳамун комментария менависем аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор, хоб квартира или заминӣ дар кор нависонен. барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, навори байна реклама карда фурӯшта мегузорем. ҳамин наворҳое ки мекунем дӯстон қадр кунед, по-братски то дараҷаи максималӣ лайкҳо рамонен, подписатсия кунед. Подписатсия ҳолатҳое мешавад, хонаҳои арзон рӯй мекунанд. ягонташа худохоҳад мегиред, навора мо сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ рӯи кардан дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегински 2 тарафи навхонаҳода қарор дорад. ду хонаи барак кардагӣ, хулас сохтмони нотамом. масоҳати замин бошад 6 сотих. хонаи назди ҳавлигӣ, нархи хона 180 000 сомонӣ. боз савдои хуба мешавад. рақамҳои дастӣ ё ки WhatsApp ҳардуш дар рӯи экрани шумо. гирдванаш мегӯям маҳкам кардагӣ ба семенблок, забор хулас гирифтагӣ, бания падвал кардагӣ, хона без ремонт, коробка ҳай. документҳо масъалаша бигӯем агар ҳамаш 100% ҳай, техпаспорт дорад, қарор дорад, свет ҳастай, айхона то светофори Жинмасира 1500 метр ҳастай. дӯстони азиз, дар наздикиш масҷид ҳастай, мактаб ҳастай, мактабаш 1 километр дурай. хулас маштукоҳам ҳастай, касе ки мегира савдои хубам дорад. мегзарем ба дуюмин фермаи фурӯшие ки дар Русия қарор дорад. нафароне ки дар Русия мақсад ферма гирифтанӣ ҳастен, Федератсияи Русия Новосибирский областда қарор дорад. замини шахсияй, мақсад ягон арендаву хеле чӣ нестай, айхидшай, шахси хидшунай. хоб то мега сентри Москвара то сентри шаҳра 55 километр роҳ разница дорад. нархи ҳами ферма бошад обши 9 миллион рубли русӣ мега 169,5 гектар замини. мақсад чӣ дорад, масоҳати заминшам қадарай. масъалаи об светиш постоянни камбуд надорад. WhatsAppшон дар занг мезанен ахириш 3999 бо тамоми шароитош алиша мешавад ба хона. хонае ки дар Душанбе боша мега или дар Ҳисор боша мега, нашоти нархаш маслиҳат мекунем. болои сум метен, болои сум метан, и тарафша худотон маслиҳат кунед. хулас нархаш ба русӣ 9 миллионай, фикрто накунед. мегзарем ба сеюмин галаи гӯсфандои фурӯшӣ. фурӯши қушъорҳо ва гӯсфандҳои фурӯшӣ. қушъорш мега 10 дона, мод гӯсфанд бошад 10 донай, ҳамашон 40,000 сомонӣ. мақсад обши 22,000 ҳисоб кунед, агар 40,000 мешавад. WhatsApp или дастӣ ҳарҷа занг занед. гӯсфандони маҳаллиянд мега, сину солшон ҳархела ҳаст. мақсад қушъоре ҳаста мега дар байниш 5-6,000 сомонӣ ай. гӯсфандо қариб ҳамашон мезоянд. мақсад ака чӣ бигем, мақсад бигем ака ҳомиладорам бигем хато намекунем. ҳамашона мақсад якҷоя мефурӯшем 40,000 сомонӣ. яъне ки кадоме ки конкретни харидор мебароя, боз чақчақи хуба мекунанд шаҳр. дӯстон нигоҳ кунед, просто 20 обши ҳамаш 40,000 сум. дар байн мега гӯсфандои хеле қушъорои калон дорада, хеле 5-6,000 арзиш доранд. хулас бачако маслиҳат кунед, ина қатъи ака чақчақ кунед. бо касе мегира, бо арзон мекунад. обши маслиҳат ка бигиред шаҳр. як кам мега ассалому алайкум дӯстони азиз.
мақсад мода замин дар курай аз 4 то 6 сотиқ или хона ҳам боша мешавад то 200 000 сомона. без ремонт или ремонтдор разница надора 60 000 сум ҳози даду сум налиши дор мега асталниша ҳар моҳа 5 то 10 000 сомон меспорам. аз тарафҳои душанбе боша кадоми дора занг занен. дӯстони азиз, бетараф набошен, ҳами якада занг бизанен. хеле ки хонаҳотон агар ремонтталаба боша, агар или ремонтдор без замин боша то 200 тара мегира. хеле агар заминам боша, агар мега 60 000 дорум, нафарое ки дора ина акара занг занен масакине мегира заминтона. иш мега ассалому алайкум дӯстони азиз, мада аз территорияи шаҳри Душанбе замин дар кораи аз 3 то 6 сотиқа боша мегирем мега. камтурек масъалаи вазъият безиё бача азиз, хеле гириф шудагем, овозмон ҳархе бачаҳо хафа нашен. хоб нашод рақамҳои ватсапшон 90 86 занг занен. дар Душанбе территорияш фақат мега 3 то 6 сотиқа боша мегирем. кадоми дора ина мода нависонен, маслиҳат мекунем, мегирем ша. лайкора монен, кадоми да эълон дар кора бачако ранги ҳами ако ино иншоалло миёва хонаҳошон аз заминошон ава кадоми да эълон дар кора ранги ҳами бародаро дар ватсап мон нависонен, навори баъдна эълон мекунем. ана яка мега ассалому алайкум дӯстон, мадам замин дар кора аз тарафҳои ёвон боша 5 сотиқ боша мешава. тарафҳои қашқара, тағоюбод, бешкапа, хоб палгон боша, обсвет мақсад бошада, мактаб наздик боша, масҷид наздик боша, хеле ҷои соз боша мегирем. мегам 5 сотиқ замин дар корам тарафҳои ёвон ҳами деҳош мақсад. кадоми дора дута ватсап доран акамон рақамҳои дастуристон или ватсап русия номрош ҳарчанд прямоям занг занед ё ки прямоям кор мекунанд маслиҳат кунем бачако ина одамое ки дар ёвон хона замин дорен ака мехаранд. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе тарафҳои 9 километр теппаи Самарқанд 6.4 сотиқ замин масоҳат дорад. 4 дар хона ки бо нархи 320 000 сомонӣ савдо карда мешавад. рақамҳои ватсап 2936 занг занен. 4 ҳуҷра, 1 кухнӣ, 1 ошхона, ҳоҷатхона, замини корам дора, назди ҳавлигӣ оби гарму хунук дора, оби чоҳ, оби ҷӯйбор, оби давлатӣ, либои хелоб дора. хулас бо ремонт мақсад теплипол дорад. хоб печкахона, нонхона, масҷид ҳастай наздикаи 200 метр, медпункт 200 метр, мактаб 200 метр, магазин 50 метр, аптека 50 метр. хулоса хона дар сентр қарор дора. касе мегира ҳами соҳибхонада я раҳмат мегаву мебарая мерава. хулас 320 гарени арзониш кардам бачако занг занен. вагони фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Левакан Сарбанди Пешина, шаҳри Бухтар Хурғани Пешина. вагон 6/3 общи масоҳатиш хелеай бар дарозичи мақсада 6/3. нархи вагон 15 000 сомонӣ. ватсап или ватсап ҳардуш кор мекуна, бо савдо ҳам мешавад. дӯстон занг занен. ремонти вагон миёна варианти алишӣ ба ягон Nexi ё Opel Vectra боша мега алиш мекунем. касоне ки вагонхар ҳастен акара занг мезанем. аз уми канали мо хона теҷ номер 1 маслиҳат мекунем. замин хона мошин чизе боша дар ватсап рой кунен, навори банда реклама карда фурӯшта мегзорем. хонаҳотон рафта хидмот навор кунем, бузургат мешавад бачаҳо азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар Москва Смоленский областда қарор дорад. 3 комната масоҳати 40 сотиқ. ҳами канали хонатеҷада бачако пашти ҳама бовар карда хонаҳошон роӣ мекунанд. иншоалло мо бовар дорем ки ба дастгирии шумо аввал иншоалло худованд ба дастгирии шумо ино савдо мешаванд. 70-80% ино савдо мешаванд иншоалло. нархша 600 000 рубли русӣ мега. дар Тоҷикистон ин хеле нарх умуман нест. просто 40 сотиқ 3 комната 600 000 сомоние бача. чанд сум мешава? хеле 60 000 сомон мешава. иҷа 60 000 да ай болои кӯҳ замин наметанд. мақсад нигоҳ кунед бачаҳои азиз, ватсапш 903 или ватсапи дигари 190 ахираш занг мезанен. хона кухни бания обсвет дора, шароитҳои хубай. срочни апа мега мефурӯшаш. барои гов мол кардан заминиш мақсад сабзавоти зур дорад. хеле кушоди хушрӯ 40 сотиқам хеле ҳастай. харидори конкретни боша бо муомила мешава. гап мезанем.
خیلی 600 تا گفتیم با کمتر ارزونش میکنیم. میگن ремонто فاسون خوب زندگی میکنین بچه، زندگی میکنین، گو مول میکنین، میگیرن تیوپلیستان برده سودو میکنه بچه عزیز. نگاه کنید چقدر سودو داره. ششمین خانه فروشی. خانه فروشی هسته که در ناحیه 5 کلخوزی نمونه دهه کمونیسم در قرار داشته است. انای خانه را کسی میگیره اوشش و شیرینر، نرخش 100,000 سومانی میگه بچه. دو خونه 10 سوتیخ مساحت داره. خانه را بینین صنعت زورش خطی پروستاده. واتساپشون 2762 свет ов дора, документ дора, масҷид, мектуб, мактаб қарибӣ да мега. ду хона, алоқхона, оғилхонаи дуэтажа боз, бания, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. хонара хоб балои сохтагӣ нашуд масъалаи кондисионериш падарка. касе ки мегира кондисионериш падарка мекунанд. ин хел хона худаш 100,000 сум обши. занг мезанем ҳози мегӯян номероро аз канали хонатиҷа гирифтем. худохоҳ бо шумода арзонтон мекунам бача азиз. лайкҳоро монен ба хотири ҳам хонаҳои арзон ака ин тараф ки мо арзон навор кардем шумо дастгирӣ кунед. охи просто бачаҳо баъзешон мега ки скриншот кар рӯй мекунад ки ҳамин хона мақсад чӣ хел биёем, ҳамин я лайк намемона баҷа медонед бача азиз. ҳамин хулас бачаҳо чанд қа метонен лайкҳоро бизанен, подписатсия кунен, поделитсия кунен. фақат ака меҳнат ай тарафи мо ҳамин я лайки бепул ай тарафи шумо намешавад ки биҷиқен лайкҳоро навора тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исматшариф, деҳаи Кароматда қарор дорад. ду этажа 8 сутиқ масоҳат, ду хона, нархша 420,000 сомонӣ мегаи бача. 420,000 сум бо арзониш мекунад. об светиш мега доимияй. пушти хонара стяжка кардем меган. хулас страховкаи об. ай тараф барои заштаи об бача азиз. хоб дар наздики мактаб балниса ҳастай. балниса 100 метр мега. дураи 2 этаж, як зали калон, якум этаж, ду хона, бания, коридор ҳамаш ремонти 100% алишам мешавад. ба дадшаме мега хона боша мега хонаи ремонтдор боша алиш мекунем. хулас ҳавли инам хели шебем партагӣ. ин тараф стяжка кардагӣ. маълумот пура занг занед. ду этаж састани чотка. маълумот пура занг занед. ҳавли стяжка кардагӣ мега. дарахтҳои калони мевадиҳанда ҳамаш ҳастанд. хоб ҷои оби, об свет постоянни камбуд надора. худотон бо тарафша занг зан масъя кунед бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорат, деҳаи Уртабозда қарор дорад. 4 хона, масоҳати беҳад калони 6 сутиқ, нарх бошад 280,000 сомонӣ мега. бо арзонашам мекунам бача азиз. рақамҳои дастӣ или ватсап ҳардуш кор мекунад. назди фермада мега қарор дорад. хона масоҳати умумӣ 13 ба 9 метр шаи хеле хона обшӣ. сутиқи замин 6 сутиқ мебошад. хоб болои молбозор шарак шарора мактаб дора мега. документо 100%, 3 хона ремонт дора. 6 метр меҳмонхонаи 6 метраи хеле фасони ремонтдор дора. бания дарунда калидорш мега 2 ба 11 обши. хонаҳо мега 13 ба 9, 13 метр хеле 9 хеле обши ҳамаи хона. мақсад 4 хонашон ҳамин 13 ба 9. ҳай ремонто бад нест, фасон хушру. и коридора бинен, и тараф тараф тагу мекунем бача. мақсад хулас ҷои оби, соз, маълумот пура оиди ҳами хона ҳамроҳи субҳона масъал мекунен. дар ватсапшон ё ки дар рақамҳои дастӣ праймой аз нӯми канали мо хонатиҷа масъал мекунем бача азиз. кадомида хона дар кор, замин дар корай, дар ҳамун ватсап нависен. нашоти ҳамун заминое ки дар кор мегӯян дар комментар нанависен. фақат дар ватсап нависен. мо навори баъдна реклама карда худо хоҳад эълонтон мекунем. ҳамон одамое ки замин дорад зангтон мезанам бача азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед. реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен. фақат дар ватсап нависонед. навори баъдна эълонтон мекунем. ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.